Аскари ватан сулбони мо, лашкари ватан посбони мо. Аскари ватан сулбони мо, лашкари ватан посбони мо. Лашкари ватан посбони мо, лашкари ватан посбони мо. Сета қаҳрамони шаҳри бузурги ватанӣ аз ноҳияи Балҷон ё асосан зодаи ноҳияи Балҷон. Аз дигар вақте ки даъват баъд аз дигар ҷо медавад, вақте хизмат рафтан буд. Лекин ки ҳамин зодаи ҳамин ноҳия ҳастанд, фахри ҳамин мардуми ноҳияи Балҷон аст. Аскари ватан аз чӯ сипар, марзи буми ман эмин аз хатар. Аскари ватан аз чӯ сипар, марзи буми ман эмин аз хатар. Аскари ватан сулбони мо, лашкари ватан посбони мо. Аскари ватан сулбони мо, лашкари ватан посбони мо. Лашкари ватан посбони мо, лашкари ватан посбони мо. Ҳифзи амният ишёри мо, ҳифзи мамлакат ифтихори мо. Ҳифзи амният ишёри мо, ҳифзи мамлакат ифтихори мо. Аскари ватан сулбони мо, лашкари ватан посбони мо. Аскари ватан сулбони мо, лашкари ватан посбони мо. Лашкари ватан посбони мо, лашкари ватан посбони мо. Лашкари ватан посбони мо. Так, лаҳзаи хомӯшӣ. Озод. Худо рӯшон шод бошад. Рӯзи 9 май ҳамасола дар ҷумҳуриямон ва собиқ кишварҳои Иттиҳоди Ҷумҳурии Шӯравии Сотсиалистӣ ҳарсола ҷашн гирифта мешавад Иди Ғалаба. Дар ин ҷанги бузурги ватанӣ, ки асосаш аз соли 1933, вақте ки фашизми гитлерӣ ба сари қудрат омад дар Аврупо, хусусан дар Ҷумҳурии Олмон, кулли сайёраро ба дигар нигоҳ кард. Як ҳолати ногуворе буд байни Иттифоқи Шӯравии Сотсиалистӣ собиқ СССР шартномаи байни ҳамдигарӣ доштанд. Мутаассифона аҳдшиканона ба хоки Иттифоқи Советӣ ҳуҷум карданд 22 июни соли 1941. Дар ҳамин ҷанг зиёда аз 20 миллион, зиёда аз 20 миллион нафар ҷони худро аз даст доданд. Дар инҷа дар собиқ Иттиҳоди Ҷумҳуриҳои Шӯравии Сотсиалистӣ ҳамаи миллатҳо озод буда аз сарзамини Тоҷикистони мо сафарбар карда шуданд зиёда аз 300 000 нафар. Аз ҳамин 300 000 нафар барнагаштанд. 92 000 бинед, чӣ қадар шумора аст. Боз агар як ноҳияи моро бинем, ҳамагӣ 34 000 аҳолӣ дорем. Ин 92 000 нафар рафта хизмат карданд. Чӣ хеле ки огоҳ ҳастем, ҷанги бузурги ватанӣ соли 1941-45 бо ғалабаи Иттифоқи Ҷумҳурии Шӯравии Сотсиалистӣ анҷом ёфт ва ҳамасола чӣ тавре гуфта гузаштам, рӯзи 9 май ҷашн гирифта мешавад. Падарону бобои мо, гузаштагони мо хизмат карданд. Имрӯз шукрона аз он мекунем, ки тоҷию амонӣ аст. Ноҳияи мо, ки ноҳияи зодаи истиқлол ҳастанд, ҳама мо шумо медонем, боиси фахри мо шумо аст, ки сета қаҳрамони Иттифоқи Шӯравӣ, қаҳрамони ҷанги бузурги ватанӣ, иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ марҳум Саидқо Турдиев, Исмат Шафиқов, Сафар Амиршоев зодаи анами диёри бостонӣ зебоманзари Балҷон аст. Мо бояд инро фахр кунем. Ҳарчанд ки онҳо дар инҷа таваллуд шудагӣ ҳастанд, вақти ҷанг сафарбар шуданд аз дигар шаҳр меоянд, лекин зода дар анҷа таваллуд шудагӣ ҳастанд. Анами аз байни мову шумо ба ҷанг рафтагӣ ҳастанд, хизмат кардагӣ ҳастанд ва дар ҷанг қаҳрамон ҳалок шуданд. Имрӯз боиси ифтихори мову шумо аст. Ин субҳ мо ба хотири анам шахсоне ки шаҳид шуданд, чӣ дар фоҷиаи Гурдара, чӣ дар ҷанги бузурги ватанӣ, гулшанбар гузоштем бо сохторҳои қудрати ҳунармандону мақомоти маҳал. Мо як чиза ҳама вақт бояд фаромӯш накунем, ки чӣ тавре ки мегуфтем, ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз фаромӯш намешавад. Ин абадан бояд бошад. Насли наврас бояд ки бидонад таърихи тоҷика, бояд нағзтар бихонад, бидонад миллати тоҷика, бояд бидонад, ки чӣ хел мо одамони шуҷоъ будем, ҷанговар будем. Пеш аз ҳама мардуми тоҷик мардуми фарҳангӣ аст, сулҳпарвар аст. Ҳеҷ вақт мардуми миллати тоҷик ба як кас дигар лашкар каштагӣ нест. Чӣ Сиптамӣ, чӣ Темурмалик, чӣ дигару дигар қаҳрамоне ки мо доштем, фақат чӣ кор карданд? Марзу буми худро ҳимоя карданд аз дасти дигарон, аҷнабиён буданд, дигару дигарон. Ба ҳамин хотир ба ҷавонмардони ноҳияи Балҷон, алалхусус ба ҷавононе ки имрӯз дар инҷа иштирок доранд, гуфтанӣ он ҳастанд, ки ҳама вақт дар куҷое ки бошед, шукрона аз ҳамин, пеш аз ҳама аз тоҷик будани худ, шукрона аз ҳамин мамлакати худ. Имрӯз бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, на танҳо ноҳия, тамоми ҷумҳурӣ бо як суръати кайҳонӣ рушд ёфтааст, обод шудааст, зебо шудааст. Ҳар яки мо, ҳар як шаҳрванд мо бояд ки саҳмгузор бошем баҳри ободии ҳамин диёр. Ҳеҷ вақт ба миллат ва ватан хиёнат кардан дар кор нест, пос доштан дар кор аст. Ҳар як порча хоки ҳамаи ватана пос доштан дар кор аст. Ва ҳеҷ вақт фаромӯш накунем, ки гузаштагони мо чӣ шахсоне буданд, чӣ хизматҳое карданд. Дар инҷа шахсоне ҳузур доранд, ки собиқадорони меҳнат ҳастанд. Аз ҳамин ёд гирифтан дар кор аст. Бигзор ки намунаи мо шумо бошад. Дар куҷое ки бошем, ҳурмати эҳтиромо шуморо дорем ва насли навраса дар рӯяи ватандӯстӣ, меҳнатпарастӣ тарбия кунем. Имрӯз рӯзи ёдбуд аст, гузаштагонро ёд мекунем ва дар ман орзуро дорам, ки дар сарзамини Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳеҷ вақт ҷанг хорӣ набошад. Ҷангҳои шаҳрвандӣ нишон дод, ки мо чӣ қадар талафот дидем, чӣ дар соҳаи иҷтимоӣ, иқтисодӣ, чӣ дар соҳаи саноат ва дигар дигар. Имрӯз ҳама мо шумо дар якҷоягӣ барқарор кардастем. Ман боварӣ дорам, ки бозам баҳри беҳбудии ҳамин сарзамин, баҳри тарбияи насли наврас, ки камари ҳиммат ба паҳлӯ бандем, дар якҷоягӣ кор фаъолият мекунем. Рӯҳи он гузаштагон шод бошад. Дар дил буданд, акнун дар дида рафтанд. Ҳама вақт ба ёди мо ҳастанд. Чӣ тавре ки гузаштанд, ҳеҷ вақт ва ҳеҷ вақт фаромӯш намешавад. Ва ҳар як шумо тансиҳатӣ орзуманд ҳастам. Баҳри ободии ҳамин ватан саъю талош кунем, ватанро обод мекунем. Саломат бошед.